ҳамамон яхела ҳастем, баробар ҳастем. фараҳнози 11 соларо муроот нашудани ҳуқуқи ҳамсолонаш водор кардааст ки як бахши ҳунари рассомии худро ба ин мавзӯъ бахшад. ӯ ки наққошӣ меомӯзад, дар тасвирҳои худ дар бораи кӯдакони маълул ва ҳуқуқи онҳо ба таҳсилу зиндагӣ ва риояи он дар хонаводаву ҷомеа таъкид кардааст. дар бозорҳо яхел кӯдакон дар онҷо ҳар чиз мефурӯшанд. барои ҳамин мехоҳам ки ин барои кӯдакон бояд ин корҳоро кӯдакон накунанд. мумкин нест барои кӯдакон ин корҳоро кардан. ҳуқуқ ба таҳсил доранд, барои бозӣ кардан доранд, бояд либосҳои хуб тоза пӯшида бошанд. манижа лолу ношунаво аст. ӯ ҳам бо чанд наққошӣ дар бораи зиндагии ҳамтақтиронаш омадааст. мехоҳад мушкили атфоле мисли ӯ бештар баррасӣ шавад ки чун ба фарқ аз ҳамсолони солими худ канор мондаанд. дар рӯи дунё кӯдакони дорои имкониятҳои маҳдуд зиёд аст. дар тасвирҳоямон таъкид шудааст ки нисбати мо эҳтиром ба ҷо оварда шавад. бо бачаҳои ношунаво ҳам ба монанди кӯдакони солим бархӯрд шавад ва ҳуқуқи онҳоро поймол накунанд. дар 30-умин солгарди конвенсия оид ба ҳуқуқи кӯдаки намоишгоҳ дар мавзӯи шаҳри орзуи ман ва ҳуқуқи ман бахшида шуда буд, ҳудуди 500 расм пешниҳод шудааст.